имрӯз модарони азизи мо, фариштагони қалби мо ид доранд. ай модарҷоно, идатон муборак бошад. бигузор осмони бахтатон ҳамеша софу беғубор бошад ва агар дар он абре пайдо шавад ҳам, бигузор он абр абри раҳмат бошад. ва агар дар чашмони пурмеҳратон ашке ҳалқа занад ҳам, бигузор он ашк ашки шодӣ бошад. имрӯз мехоҳам аз ҷону дил васфатон кунам, бо беҳтарин суханҳо идатонро табрик гӯям. аммо чун мебинам танҳо сухан оҷиз аст, ки чӣ гуна васфи зебогиву бузургиатонро кунам. паси даргоҳи яздони пок таманнои онро мекунам,